салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 27 январ тақдим мекунем. имрӯз бо фармони эмомалӣ раҳмон президенти Тоҷикистон духтари Озодаи Раҳмон собиқ муовини аввали вазири умури хориҷа раиси дастгоҳи иҷроияи президент таъин шуд. Озодаи Раҳмон дипломати 38 сола ва номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ дар мақоми раиси дастгоҳ Бахтиёр Худоёрзодаро иваз кард, ки ӯ ба мақоми раиси комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ пешниҳод шудааст. бо фармони дигари раиси ҷумҳур эмомалӣ раҳмон Маҳмадалӣ Ватанзода раиси собиқи кумитаи қонунгузории порлумон ёвари президент оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ таъин шуд. Эркин Раҳматуллозода, ки то ин вақт дастёри президент дар масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ буд, сафири Тоҷикистон дар Белгия ва намояндаи доимии кишвар дар Иттиҳоди Аврупо ва НАТО таъин шудааст. вакилони маҷлиси намояндагони Тоҷикистон дар ҷаласаи рӯзи 27 январ тарҳи ислоҳшудаи қонун дар бораи масъулияти падару модарро қабул карданд. ба гуфтаи вакилон, ҳадаф аз ислоҳи қонун ҷилавгирӣ аз густариши ифродгароист, ки бештар аз тариқи интернет ба ҷавонону наврасон сироят кардааст. ба қавли муаллифони тарҳи нави қонун, санади мазкур имкон медиҳад волидайн аз операторон ва ширкатҳои фароҳамкунандаи интернет маълумотро ройгон ба даст доранд ва бидонанд, ки фарзандонашон аз кадом вебсайтҳо истифода мекунанд. мақомот мегӯянд садҳо ҷавони тоҷик маҳз аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми гурӯҳҳои ифротӣ афтода ба Сурияву Ироқ рафтанд. мақомоти интизомии ноҳияи Темурмалик мегӯянд, Рамазон Бозоров, як сокини ноҳияро, ки ба сафи гурӯҳи давлати исломӣ пайваста аст, дар Туркия дастгир карда ба Тоҷикистон баргардонидаанд. додситони ноҳияи Темурмалик 25 январ дар як нишасти хабарӣ дар ноҳия гуфт, Рамазон Бозоровро моҳи декабр дастгир карданд. ситоди доима амалкунандаи ҷумҳурӣ вобаста ба тафтиши ошкори парвандаҳои ҷиноятии шахсоне, ки дар давлатҳои хориҷи кишвар дар амалиёти ҷангӣ иштирок мекунанд, ин ситод хоҳон ба воситаи аъзоёни ҳамин ситод оварда шуд. ва дар нишасти хабарии ҳукумати шаҳри Душанбе низ гуфтанд, аз миёни тақрибан 1000 шаҳрванди Тоҷикистон, ки ба Сурияву Ироқ рафтааст, 110 нафарашон сокинони пойтахти кишвар ҳастанд. дар ин бора Шавкат Саидов, сухангӯи шаҳрдории Душанбе, рӯзи 27 январ дар нишасти хабарӣ сухан гуфт. ӯ афзуд шаҳрдорӣ барои мубориза бо ифродгароӣ 46 гурӯҳи таблиғотӣ ташкил кардааст. мақомоти чин ҳукми қатли як шаҳрванди 51-солаи Тоҷикистонро мехоҳанд рӯзи 28 январ ба иҷро дароварда, аз наздикони соҳибкор аз ин пеш хостанд, ки яке аз онҳо барои ҳузур дар ҷараёни иҷрои ҳукми қатли ӯ ба чин биёяд. ҳасан Юсуфовро, ки тиҷорат мекард, 5 соли пеш дар Урумчи бо иттиҳоми қочоқи маводи мухаддир дастгир ва баъдан ба қатл маҳкум карданд. бародараш Баҳодур Юсуфов рӯзи 27 январ дар суҳбат бо Озодӣ гуфт, аҳли хонаводаашон аз мақомоти Тоҷикистон бисёр мехоҳанд, ки монеи иҷрои ҳукми қатли бародараш дар чин бишаванд. айни замон 16 шаҳрванди Тоҷикистон барои қочоқи маводи мухаддир дар зиндонҳои чин адои ҷазо мекунанд. дар шаҳри Хуҷанд корхонаи дӯзандагии роҳандозӣ шудааст, ки дар он занҳои собиқи зиндонӣ кор мекунанд. муассиси ин корхона хонум Атмия занест, ки баъди сипарӣ кардани як муҳлати ҳукми зиндон барои қочоқи маводи мухаддир ба озодӣ баромад. вай мегӯяд, ҷомеаи суннатии Тоҷикистон ба занҳое, ки дар зиндагӣ хато карда ба зиндон афтоданд, бо шубҳа менигарад. аз ин рӯ баъди озод ва пушаймон шуданашон ҳам барои худ кор ва мавқеи муносиб пайдо карда наметавонанд. якумаш нигоҳҳои нафратомези мардум, наздикон. хай фаҳмидамон, ки вақте ки ту хато мекунӣ, ҷиноят мекунӣ, пеши қонун ваям нафратангез менамои дигароҳоям. гузориши комил дар ин бора дар вебсайти озодӣ.орг. дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон дар шаҳри Тошканд бо тими миллии Узбакистон 2 бозии дӯстона анҷом медиҳад. бозии аввал рӯзи 27 ва дуввуми рӯзи 28 январ баргузор мешавад. бозиҳои дӯстона миёни дастаҳои ду кишвар як давраи омодагӣ ба мусобиқоти қаҳрамонии Осиё 2016 ҳаст, ки рӯзи 10 феврал дар пойтахти Ӯзбакистон оғоз мешавад. мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи С бо дастаҳои Таиланд, Вьетнам ва Тайван рақобат мекунад. ва хабарҳои бештарро аз вебсайти Радиои Озодӣ, саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Твиттер, Ютуб ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ дарёфт кунед.